дар ин муҷассамаи зебо мо як писарбачаи хурдсолеро мебинем ки бо таваҷҷӯҳ ба насиҳат ва суҳбати бобу падар нигоҳ мекунад. аз ин ба баъд шаҳрдори душанбеам тасмим гирифтааст ки чунин муҷассамаҳои тарбиявӣ ва муҳтавои тарбиявӣ доштаро дар боғҳои фарҳангию фароғатӣ гузорад. чизҳо ҳам тарбиявиам барои насли навраси мо ин чизҳо бисёр зарур аст, бояд ки бошад дар паркҳо.